ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардаем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Варзигари тоҷик Доробшон Наботов дар муддати кӯтоҳ муҳориба қабул кард ва акнун рӯзи 6 сентябр дар Олмон дар турнири Unite Fight Series зидди варзигар аз Колумбия Маурисио Оталара муҳориба мегузаронад. Доробшон рекорди 9 ғалаба ва 1 бохт дорад. Маурисио бошад рекорди 25 ғалаба ва 23 бохт дорад. Доробшон 26 сола аст, рақиби ӯ бошад 43 сола аст ва ин муҳориба байни ҷангори ҷавон ва ветеран хоҳад шуд. Чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, ин муҳориба дар турнири UFC 4 рӯзи шанбе яъне 6 сентябр дар Олмон баргузор мегардад. Дар турнири UFC не дӯстон, дар турнири UFS Unite Fight Series. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Номерора канали Паҳлавон куҷа гирифтем, Акай Ғулом, Акай Умеда. Хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Довталаб барои камарбанди вазни 77 кг UFC Ислам Махачев барои аввалин муҳорибаи худ дар ин дивизион вазни хуб гирифта истодааст ва аз рӯи суханони ҳамдастаи ӯ Умар Нурмагомедов, Махачев худи ҳозир аллакай 88 кг вазн дорад ва дар ин навор дӯстон дида мешавад ки Махачев дар ҳақиқат калон менамояд. Чӣ гуна ки қайд кардем, муҳорибаи ӯ зидди Мадалена дар вазни 77 кг мегузарад ва рӯзи 16 ноябр дар турнири UFC 322 баргузор мегардад. Ин муҳориба яке аз муҳорибаҳои калон хоҳад шуд ки вақтҳои охир чунин муҳорибаҳо дар UFC хеле кам шуда истодаанд ва яке аз сабабҳояшро худи Ислам Махачев гуфт. ма фикр мекунем ки UFC барои муҳорибаҳои калон кам кор карда истодаанд. Пеш UFC аз касе ки хоҳи ситора месохтанд ва худашон ба ин кор машғул мешуданд, ҷангваронро пеш мебурданд ва таваҷҷӯҳи калон медоданд. Ҳозир бошад ҳатто худи UFC шавқашонро каме гум карданд. Дана Вайт низ аллакай одами калон шудааст, ӯ бо корҳои дигар низ машғул аст. Агар UFC хоҳанд, онҳо аз кадом муҳорибае ки хоҳи муҳорибаи калон ташкил карда метавонанд. Барои ин корро кардан Дана Вайт бояд ки чизро хоҳад ва ба монанди пешина кор кунад. Чӣ гунае ки ӯ ин корро оғоз карда буд, чӣ гунае ки ӯ UFC-ро сохта буд. Лекин медонед, одам мотиватсияи худро гум карда метавонад. Чандин сол ӯ дар қуллаи баландӣ қарор дорад ва ман медонам ки ӯ аллакай оҳиста оҳиста одамонеро пайдо карда истодааст ки ӯро иваз карда тавонанд, гуфтааст Махачев. Бале дӯстон, пеш UFC барои як муҳориба чанд пресс-конференсия мегузарониданд, вохӯрӣ бо мухлисон ташкил мекарданд, тамринҳои кушода мегузарониданд, чандин наворҳои промо нашр мекарданд. Онҳо коре мекарданд ки аз муҳорибаҳои калонашон ҳама бохабар мешуданд. Ҳозир бошад ба монанди пешина нест, ҳатто супер муҳорибаҳои худро кам пеш мебаранд. Сармураббии Ҷек Дела Мадалена Бен Викерс оиди суханҳои Илия Топурия ки гуфт ки бо ғолиби муҳорибаи Махачев ва Мадалена ҷангидан мехоҳад, фикрҳои худро баён кард. қадди Илия Топурия ба монанди қадди ман аст ва ман мундуқум. Топурия бояд ки дар вазни худ истад. Ба вазни нимёна баромадан ва бо Ҷек ҷангидан ин аз ҳама қарори бадтарин барои Топурия мешавад, чунки онҳо ҳардуяшон як намуд ҷангвар бо як намуд стиланд. Лекин Илия мундуқ аст, а Ҷек бошад аз ӯ хеле калонтар аст. Ман Илияро дӯст медорам, ӯ яке аз ҷангварони дӯстдоштаи ман аст ки тамошо кардани муҳорибаҳои ӯ ба ман писанд аст, чунки ба назари ман ӯ ба монанди Ҷек меҷангад. Лекин ман фикр намекунам ки ӯ бояд ба ин вазн барояд, гуфтааст Бен. ва дӯстон, дар ҳақиқат Илия Топурия эълон карда гуфта буд ки омодааст ки ба вазни нимёна барояд ва бо ғолиби муҳорибаи Ислам ва Ҷек барои сеюм камарбанд ҷангад ва агар ки UFC розӣ шавад, ӯ худи ҳозир барои ин корро кардан омода аст. Но гуфта намонад ки ҳоло ягон кас дар ташкилоти UFC барои камарбанд дар се вазн ҷангидагӣ нест ва аз ҷангварони ҳозира Топурия ва Чимаев ният доранд ки дар се вазн чемпион шаванд. Ба фикри шумо онҳо ин корро карда метавонанд ё не? Фикрҳои худро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.